شروع از 3 دکامبر سال 2019 مرکزی ملی پروسسینگی انتقال مبلغ‌ها به کشودن صورتحساب ها در نزد بانک ملی تاجیکستان به کار آغاز کرد. با فعالیت آغاز نمودن این مرکز برای بلندبرداری فراگیری مالیوی اهالی و معرفت مالیوی آسان و با اعتماد و به خطر انجام دهی عملیات انتقال مبلغ‌ها به کشودن صورتحساب مساعدت می‌کند. گزارش خبرنگاران ما. маркази миллии протсессингии интиқоли маблағҳо ин навоварии технологӣ дар низоми пардохтии кишвар мебошад ки дар бахши бонкӣ амалӣ гардида дар таҷрибаи ҷаҳонӣ беназир аст. модели маркази миллии протсессингии мазкур бо назардошти тамоюли ҳамгироии технологияҳои молиявӣ бо технологияҳои танзимгари ҷаҳони муосир таҳия шуда дар оянда ба ташаккули доираи васеъи имконоти технологӣ ва инноватсионӣ ҷиҳати пешниҳоди хизматрасониҳои молиявии нав ба аҳолии кишвар мусоидат хоҳад кард. фаъол гардидани маркази миллии протсессингии интиқоли маблағҳо бе кушодани суратҳисоб дар назди бонки миллии Тоҷикистон ин албатта афзалияти якум ин осону қулай гардидани худи ҷараёни пешниҳоди маблағҳои интиқол гардида. афзалияти дигар ин албатта он аст ки ҳар як интиқоли шуда аз равзанаи ягона пардохт мешавад. ин ҳам кори кормандони бонкро осон мегардонад, ҳам вақти истифодаи хизматрасонии бонкӣ аз ҷониби мизоҷон кӯтоҳ карда мешавад, сарфа мешавад вақте оно. ва афзалияти дигар ин албатта истифодаи қурби ягонаи мубодилаи маблағҳои интиқол гардида. ин қурб аз ҷониби маркази миллии протсессингӣ муқаррар карда мешавад ва албатта мардум аз новобаста аз он ки дар кадом гӯшаи Тоҷикистон ҳастанд бо як қурби ягона маблағи худро метавонанд мубодила кунанд ва ин аз онҳоро эмин нигоҳ медорад аз дучор шудан ба қурбҳои ҳанутӣ. дар айни замон ба маркази миллии протсессингӣ ду низоми пардохти Юнистрим ва Контакт шомил шуданд ва дар назар аст ки дигар низомҳои пардохтӣ ба ин марказ пайвастанд. ҳадаф аз таъсиси маркази миллии протсессингии интиқоли маблағҳо ҳимояи ҳуқуқу манфиатҳои истеъмолкунандагони хизматрасониҳои бонкӣ алалхусус дар самти амалиёти интиқоли маблағҳо, таъмини шаффофияти амалиёт аз рӯи интиқоли пулии фаромарзӣ бе кушодани суратҳисоби бонкӣ, баландбардории фарогирии молиявии аҳолӣ ва маърифати молиявӣ осону боэътимод ва бехатар анҷомдиҳии амалиёти интиқоли маблағҳо бе кушодани суратҳисоби бонкӣ мебошад. бо таъсиси маркази миллии протсессингии интиқоли маблағҳо тартиби интиқол барои шаҳрвандон тағйир намеёбад ва сокинон чун гузашта аз бонк бо пешниҳоди шиноснома пулашонро метавонанд нақд ё ба корти худ интиқол диҳанд. айни ҳол Орион банк ҳамчун бонки низомсоз пуррагӣ бо 32 филиал ва 245 марказҳои хизматрасонии худ ва маркази миллии протсессингии интиқоли маблағҳо пайваст шудааст. фаъолияти интиқоли маблағҳо бо реҷаи муқаррарӣ давом дода истодааст. инчунин рӯзҳои истироҳат нест бонки мо бо тамоми марказҳои хизматрасонии худ фаъолият намуд. барои осон намудани хизматрасонии интиқоли маблағҳо ба муштариёни Орион банк мо аз рӯзи пайвастшавӣ ба маркази миллӣ ба муштариёни худ зиёда аз 8000 кортҳои пластикиро интишор намуда барои дастрас намудани интиқоли маблағҳои худ тавассути кортҳои бонкӣ ба роҳ мондем. интиқол танҳо тавассути низомҳое бояд сурат гирад ки ба маркази миллии протсессингӣ пайваст шудаанд. Маҳмадалӣ Сафар, Баҳодур Қурбонзода барои барномаи ахбор.